ҳама ассалому алайкум бардоро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза аз рубрикаи SM News. ва хабаре ки мо дар бораш гап мезанем, як хабари хеле ҳам даҳшатноку, дардноку, хеле ҳам ғамнокай, лекин ман намедонам аз чӣ хотири боша ки дар дигар официални расонаҳо нест ба он нигоҳ накарда ки и реални ҳолатай ва дар ма партофтан видеои оригиналша. Яъне ки имрӯз дар бораи ҳамин видео гап мезанем ва чӣ хабаре ки ман ҷамъ кардам тонистам то айни ҳамин замона дар бораи он хабарошам гап мезанем. Ва бародаро, дар ин видео реклама намешавад, чунки ман лангулӣ нестам. Чӣ хеле ки медонен, дар болои гроб реклама монда сум кор карда, дар болои марк сум кор карда, и на он қадар хубай. Видеоро ҳоло бародаро тамошо мекунем, дар болои экран видео мебарояд. Ма комментировать мекунам худи видеора, лекин ҷойҳоиш ки мақсад ки пушонда мешава болои видео, барои чӣ хотир? Барои он хотире ки ба ғайр аз оне ки YouTube маҳкам мекунад чунин видеора, ба ғайр аз ин дар психикаи одамам ин на он қадар хуб таъсир дора. Агар ки кӯдако боша ё ин ки ягон шахси эҳсосотӣ боша, на он қадар таъсири хуб дорад, чунки ҳолат хеле ҳам даҳшатнок аст. Бале, бисёр ҳолатода ман метавонам ки бугум ки тавсиятон метавонам бидроин тамошо кунед, лекин дар ин ҳолат тавсия наметавонам. Бале, ҳаст дар Telegram канал оригиналш ҳастай. Одами дира тамошо кунад ки хеле ҳам психикаш бақувват аст. Марҳамат, агар ки хоҳиш дошта бошед, ссилкаи Telegram канал дар якум комментария маҳкам аст. Одамои камтараги хеле слабитар, ё ин ки кӯдако, ё ин ки ягон одамои сахти бад эҳсосотӣ боша, нагзарин, тамошо накунед. Ҳамиҷа ман худам маҳкам карда комментировать мекунам чӣ гап аст, яъне ки дар видео. Оғоз мекунем бародаро. Бо диққат бошен, гӯш кунед, лайку, подписаться, Конечно. подписаться, комментария. Дида мешавад бародаро, хеле ҳам одамо ҷамъ шудаган ва як ҷавон дар замин афтидагӣ пури хуне. ва дар ҷа мошин дида мешавад бародаро ки ягон ҷо ободии мошин мондагӣ нест ва ба ғайр аз ин аз дохилиш одама баровардастанд ки ғарқи хуна духтарак будааст. Духтарак моҳи дароз бофтагӣ. Аллоҳ раҳматшон кунад ва наздикошона сабр битиҳад. яъне ки дар дуруни мошин ҳамин қадар мошин харабза шудагие ки мурдаро ҳатто кашида наметавонанд ай дохили мошин. ва дар инҷа як кӯдаки дига футболкаи сирқ дорад ва ғарқи хунае. ва дар канорӣ бо як ҷавони дига дида мешавад ки ин ҳам мурдагӣ аст. ва маълумоти пурраша ки ай чӣ хела чӣ кор шудагия бардорода дар охири видео гап мезанем. ва дар инҷа боз як зани дигар ай ҷасад ва як зани дигар дар ҳамин ҷа ҳастай ки ҳамин одамои дар садама афтидагиро кӯмак кардестай, мақсад омада тафтиш кардестай кадомаш зиндаай, кадомаш мурдаай. хеле ҳам зани ба ғайрат буда ҳамин. ин кор дар як раҳи шидагие бародаро ки дар давомаш гап мезанем. ин раҳи рост дора. ман хиёл мекунам ки хеле ҳам ба суръати баланд рафтагиян, афгон биромадагиян. дар ин мошиниш бошад, мошин покза ғарабҷай дар сидени пешай ба фикрам. дар миёни сидениам ки одам рӯст гирифтагия. бале, дар ин ҳолат набояд бираси одаморо, барое ки мисол метавона ягонташ зинда боша ва ягон ҷош шикастагӣ боша, набояд бирасишон. скори бояд боша, лекин то ин вақта аллакай скори омадагӣ нестай, одамон маҷбуранд ки хичон кӯмак кунанд.
иш пошам хе шикастагия бародаро пол қатшидагия ай дохили мошин кашида я мужчина махтава тапа я бача беси шамор индиш ба фикрам зинда бошад яктиша сарашда лата монда яктиша зинда леки хун рафтест тестар агар скори да иҷа биёя имкон дорад ки наҷотшон мекунад дуташ зинда будааст леки хун беҳад бисёр рафтеста чунки ҳама ғарқи хун бародар ҷумидест як духтарака ҷумидест агар ҳозир скори биёя дар ҳамин вақт успед мекунам намедонам ки дар вақт чӣ гап шудагия кай омадагия видеое ки ба мо фиристодагиянд 5 минуту 41 секунда аллоҳ раҳматшон кунад духтарак ҷон додааст манаша бастиста навака иша бигирен мега ба фикрам ки аллакай скори омад чи овозам нашнавидам не бо одамо нагиран агар скори омадаги боша короче намедонам бардора чӣ гапши дига охирош ҳамин қадар видеора 5 минут 41 секундаш то ҳамин қадар шудамо астай ва вақте ки ман ин видеоро рӯй кардан дама дар телеграм канал моира партофтем ва як бародаре пайдо шуд ки ҳамсояи ҳамин ҳолат будааст хабаро дар ман гуфт ман мои бародар хати ҳатто тариқи занг суҳбатам кардагием лекин ман аз худаш иҷозат нагирифтам барои суҳбатша мондан агар мегирифтем мемондем лекин муҳим нест ҳамин суханҳое ки ҳоло мехонем дар телеграм канал ҳамин бародар гуфтагиам маълумотро салом садама дар роҳи миёни зиракӣ ва шаҳри Кӯлоб ду такси рӯбарӯ мезананд як бародар занша ҳамроҳи 4 кӯдакаш аз ноҳияи Муъминобод ба шаҳри Кӯлоб равон мекунад занаш 3 кӯдакаш мутаассифона вафот мекунанд як духтари синфи 9 вазнин дар беморхона ва шофёр ҳам вафот мекунад аз мошини муқобил бошад аниқ намедонам тақрибан 3 нафар вафот мекунанд боз дигарош вазмин дар больница имрӯз боша аз ҳамин беморони вазмин мутаассифона якташ гузашт дигарош дар ҳолати вазнин қарор доранд гузаштагиро аллоҳ раҳмат кунад зиндамондорро аллоҳ кӯмак кунад шифои комил бидия ва наздикошона сабр ман дига намедонам дар ин бора чӣ бугум ва агар ягон одамои наздики ино бошанд ягон кӯмак лозимшон боша барои одамои зиндамондагиёш албатта барои муолиҷа карданшон барои ягон коршон марҳамат метавонед алоқа бароен дар телеграми ман аз дастмон омадагира мекунем ягон видео боша ягон кӯмак кардан боша ягон збор шудантон дар кор боша барои муолиҷа кардани ин шахсои ки дар чунин ҳодиса дучор шуданд мекунем ва бародаро эҳтиёт бошен дар роҳ
ҳеҷ вақт ба ин мошинҳои фатаротҳои опелое ки дорен, ино ба он талаботҳое ки шумо он намуде ки меронен дар роҳҳо ҷавобгӯ нестанд. Якумин мошини ман ин Opel буд. Як раҳи рост ёфтам ки ҳеҷ кас мошинам набуд, мақсад хатар набуд ва барои санҷиш чӣ қадар метавонад рафта, дар суръати 130 боло аллакай мошин меларзид ки хем мегӯй ҳоло тит мешавад. ин намуд мошинҳо ба чунин суръатҳо ҷавобгӯ нестанд ва бале бардоро худ Opel боша, худ Mercedes боша, худ Lamborghini боша, без разница чӣ мошине ки ҳастай, суръати баланд ин маънои ӯро дорад ки дар ҳолати бастадама дучор шудан зарари бештар мебинӣ чем аз суръати пастда. Барои ҳамин хотир дар роҳҳо нишонаҳои суръати ҳаракат беҳуда мондагӣ нестай ва дар роҳҳое ки абгон кардан мумкин нест, ино беҳуда шидагӣ нестай. Аз ҳамин хотир анде 10 минут дертар равию саломат биравӣ. Хай боқӣ мондаш албатта ки ҳар кор насибай, лекин ба ғайр аз ина мо бояд эҳтиёт бошем. Фикротна барода дар комментария бинависен. Видео оригиналаш дар Telegram канала, ссилкаи Telegram канал дар якум комментария. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.